Ассалому алейкум. Мо истора гуфтистем духтар истироат дора иҷа ира бине. Истироҳат ай ки ҷо ҳама ҳисоб китоб магазини нав шудем. Муборак шава ира бинен дивано истироҳат духтарако марамат монда шудем пеш истора биёен. Ина ва ҳазур мепӯшен мешинен. Баъди рӯза иншалло иҷа кофе чой ҳамаро ташкил мекунем. Духтароро ҳамаро даъват кунем. Ва ҳаштум дар рӯза дуюм қатор не даҳум қатор. Ма я дуконе омадам ки тамоми чира дар инҷо ҷойгир кардам. Обув мехоҳанд, нижни бельё мехоҳанд, кирта ҳай ҳамаи чира дар инҷо ҷойгир. Ина духтаро муборак шава истора духтаракои азиз. Ситора магазини нав гирифт. Нигоҳ кунен чӣ хел магазинаш калони хушрувай. Аз ин пас ба ҳазур мебиёен, мепӯшен, мебинен. Ина мешинен гуфти гапо чақчақ мекунен чорта исторакати. Баъд метавонен харидорӣ карда равен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор ҳаштум дарвоза марамат обуфам овардай нижни бельё хулас ҳама чи ҳастай. Ина марамат даҳум қатор ҳаштум дарвоза даҳум қатор ҳаму дарвозае ки буд ку дуюм қатор неву даҳум қатор омадагиай. Марамат рақамош ҳаст касе ки намеёба суроғара муроҷиат кунен мефаҳмонанд. Истора ака магазин ки калон шид нархо қимат шид арзон шид. Мо ба хотири иҷа омадем ки бо нархоно бо арзон кунем. Беҳтарин. Ина марамат мегӯм шумо бинед. Марҳамат. Духтаро магазини нави Истора даем. Ина ҳам 500 сомон будам. Дар ӯ дуконам, дар ин дуконам 300 сомон. Ина 300 сомон духтарако. Ай 500 сомон 300 сомон штагай. Ина мудора бинен. Комбахтан. 350 сомон буд, ҳозир 200 сомон. 200 сомон беҳтарин. Киртои донаи ҳамаш духтаро марҳамат. Ҳозир дигар чизошам нишон метавонам. 400 сомон будам, ҳозир 300 сомон. Беҳтарин. Нигоҳ кунен духтарако киртора дидестен. Ҳама киртои хушрӯ ира ки расидкош тамом шудагия баъдан миёя. И 7-8 расидка дошт 350 сомон будан, ҳозир дада 250 сомон. Чӣ хел нағз духтаро диден ҳамаш киртои фасони идона киртои туиравак марҳамат пеш истора биёд. Моделакоша диден? Вариантои баҳорӣ летни вариант инорам 350 будан, ҳозир 250 сомон. 350 буд 250 сомон шид. Ҳозир дигарошам нишон чием? ҳамаша ба назар бигирем ба хотири дукони нав кушоданай, ба хотири ид моҳи шарифи рамазон. Я хулоса омадам ки ҳамаи бора арзон кунем. Ина беҳтарин иқдом. 250 сомон. 250 сомон ай киртара фасониша диден арганза сабукак хушрӯ ира светкоша диден размерош чӣ хел боша? Размеро стандартан, хеле спушемия, либо размерда тӯли мегирад. То шаста мешава значит. Ина инора нигоҳ кун. И двойка ё тройка? Двойка. Пушушкати, локтай базакати. Ина 450 сомон, ҳозир 350 сомон. Ина хушрӯгиша диден духтаро ва ира светкоша бинен. И моделоша бинен охи ҳамаш бори фасон, ҳамаш бори новинка. Мана марамат кадомиш дар корай пеши Ситора биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор ҳаштум дарвоза даҳум қатор. Фаҳмидена духтаро? Даҳум қатор. Марҳамат ина расветкоша. Айнаи боло будагиё чанд сомон Истора? Навайора? Вечерни платьёи фасон. Гирбишинан ё? Киртои сезони гирбишин барои ҳамин ид бори нав овардагим. Дизайнш беҳад дизайни хушрӯа духтарако. Эй двойка ё обманка я? Чӣ хел кӯтаи хушрӯ? 46 то размери 52 ҳаста расетка бошад 5 та 6 та расетка шавен чӣ хел расетка хушрӯа. Ина расветкош духтаро беҳад расветкачои фасон. Сиёҳ бежви. Не фукси мақсад рангое ки бениҳоят хушрӯанд. Айё 350 сомон. Гӯ агар ба дукон ма биёян касе ки ба дукон ма омада харидорӣ мекунад ба хотире ки дукони навай ҷои навай ки омадам мо ягон чига бо арзон мекунена. Ина духтаро ҳама намуди борое ки дидестен анаи двойкачаора бинен ҳамаи светош аст мағзаи Исторада беҳад хушрӯ материалшам фасоншам 250 сомон. Тамошо бино. Бинен чӣ хел хушрӯчанд. И ҳам расветкош хушрӯ ҳам материалш. Ина айтакшони хел беостинан диден бо киртаи тагиш хел хушрӯ ира метавонан ки ба дигар чизо пӯшан. Ай хела мешава ки пӯшад. Ё 250 сомон размер надорад стандарт. 250 сомон расветкош диден на духтаро чӣ хел хушрӯ. Ҳама чи хушрӯ ина я гира борон
расцветкош хастари. қай фасонай духтароира бинен сабукак модели беҳад хушрӯ ина расветкои топови и чанд пула 350 сомон марҳамат бо арзон мекунам беҳтарин ина бо арзон мешавад духтаро мекунам ҳама вақт бо нарх дигар мешавад тарако шок чӣ хеле фаҳмидем ситора гуфт ки 30 сомон кардагия киртара ин кирта 50 сомон ай 30 сомон сар мешавад ин 50 сомон ин амудуш 50 сомон лекин оз 30 сомонаам дора то охири навора тамошо кунед барои кушодашавии мағозаи нав барои ид ҳама намуди либосо арзон шудагиай марамат ин 50 сомон платьячара диден духтаро 50 сомон бозори корвон тарафи тилобозор 8 дарвоза марҳамат 10 қатор ҷои стора ина духтарако биёен бо аз наздик бинен боварӣ дору маъқултон мешава ина инҷа ҳамаш акция шудагиай ҳаму 30 сомонаи дер интизора нишонте бурукоа қахшруани сабукак сомон бори турция бурукои беҳад хушрӯ турецки диден духтаро 30 сомоне достанам озод пушида метавонанд 30 сомон духтаро ино ҳамашон барои чие ки шумо ба дукони мара биёед ман ё доставка шумода намекунам ба хотире ки шумо худтон биёед бо иҷа интихоб аст дукони нав биёен духтарако тамошо кунен бинен харидорӣ кунен ҳамаи нархҳоро арзон кардагиай стора барои шумо ино чанд пула 50 сомон ино 50 сомон туркия на турецкиян ҳам хушрӯан духтаро мана марҳамат 50 сомон кадомиша мегирен 50 сомонӣ бисёра масад хачон бо ай пеш биёянд ина иҷа юбкарам дорам ина юбкошам диден юбкарам 50 сомон 50 сомон беҳад борои хушрӯ бисёр дорад мон ҷидо кардам одаги ин бора инам ё 50 сомон ина марҳамат платьячои фасон туника брук чизе ки гирифтаниен ҳамаш акция рафтаистай арзон кардагиан ино чанд пула ё 80 сомон 80 сомон иқа хушрӯчаане сабукак шушта мепӯшанд духтаро ҳичи намешавада марҳамат духтаро бозори корвон тарафи тилобозор 8 дарвоза 10 қатор 2 қатор да буд ку ситора ҳозир 10 қатор омадагиай як магазини калони хушрӯ кушодагиай ки ба ҳазур шумо биёен тамошо кунен харид кунен духтаро интихоб кунен ина диден чӣ хел хушрӯ дар ҳақиқат ҳам ҳама чиро арзон кардагиян марҳамат биёен и чай қахшрӯ аҷоиба и платьяяй кирта почаи тоҷикия қа духтуш фасонай почаш кати марҳамат духтарако нарх чӣ хел боша нархаш 150 сомон и материал чӣ материали қамулои макае мана марҳамат духтарако каседа дар корай кирта поча 150 сомона расветка доштай бо духтарако марҳамат ина дигар расветкаошам ҳастай ина каседа дар корай метавонен пеши ситора биёен ина беҳтарин модело дар ҷои ситора новинкои беҳадам фасон ид войкара чанд кардӣ 400 сомон ҳозир 150 сомон чизе ки дар амиҷа ҳаста ҳозир 150 сомон духтаро нигоҳ кунен да ҳамино 400 сомон буд ҳозир ҳамаша 150 сомон кардагиян двойкачои фасон ина михева яко киртоҳо 100 сомонарам беҳад бисёр дорам иқа хушрӯан духтаро супер акция дар ҷои ситора марҳамат духтаро магазини нав шуда аксияи калони калон сар додагиай ситора успед кунен биёен ина бренди зафнар 150 сомон ина марҳамат ҳами 8 дарвозаи корвон омаден ку духтаро байни 7-8 10 қатор як магазини кушоди калони хушрӯ кушодаи ситора ки ба ҳазур бипӯшен бинен интихоб кунен баъд нархҳошам беҳтарин нархҳо кати айни замон пешниҳод шудистай мана ин намудорам бинен иноям 150 сомона инами вешилкара инами кадомишам мебинен 150 сомонай доставка дорад ино доставка ҳастай духтаро ман рақамҳои ситораам мемонам каседа доставка дар корай марҳамат муроҷиат кунен дар авакак шумода доставка мекунанд ина намудоям ҳаст ино чанд пуланд мана 150 сомон ина дига ваёшам ҳастай рангошам ҳастай размеро ҳамаш ҳаст духтаро марҳамат новинка модел беҳад бисёрай беҳад фасонай
مانا کدومش میگیرن акцияи بهترین 150 сомон مثلا دو زنگ زنه با یگم نوار مثلا صورت رو میپرتیم хушруги бороша бинен хистора ра духтаро инамино борои нава истора بله борои навинка ина марҳамат паплинай ipek kupran итальянка ва ира бинен духтаро чӣ хел хушрӯвай нархҳо чӣ хеланд размери 48 сад карда то размери 58 айё ҳаст ина духтаро размерои батал каседа дар кораи 250 сомон материалаш итальянка сабука ки хушрӯ роҳатай бовар кунен ҳамин материали итальянка беҳад хушрӯай роҳатай шушта мепӯшен тобистонда расветкош ҳамаш ҳастай нархҳо 250 сомон ҳамино 350 кам набудан даётон ҳастай ҳозир бошад магазини нав ки кушодагия истора мана 250 сомон ё размерашон то размери 62 64 то 120 кило одам ҳам тугри мебинад беҳтарин то 64 бидай диден духтаро то 64 размера бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 10 қатор ҷои истора беҳтарин интихоб аз ино ай ҳамаш доставка ҳастай марамат кадомеша ки мегирен рақамо аст дар рӯи экран марамат муроҷиат кунен дар авакак шумодан доставка мекунанд ира бинен чӣ хел хушрӯ ҳамаш гулои фасон ҳамаш гулои занона ина интихоби беҳтарин дар ҷои истора ина ишаишда хушрӯ ҳам акция дора истора ҳам борои новинкаи фасон дора истора кадомеша ки мегирен марамат интихоб кунен инора бояд 350 фурӯшам ба хотире ки дукони нав кушодагим як хулоса омадем ки ҳамаи бора сразу акция кунем диден беҳтарин иқдом духтарако бори нав сразу арзон шид мана диден иглшам хушрӯ иглам фасон иам итальянка духтаро размерои батал 250 сомони ҳамин вешлкада чизе ки мебинен 250 сомонай размери калон арпои бузбалаем ки намеёфтен размеротон масалан иго материали ҳастанд ки оба бисёр намедроянд обда намедроянд дар ҳақиқат ҳам 120 кило аст патроя размери бозори корвон тарафи тилло бозор марҳамат биёен духтарако 8 дарвоза 10 қатор ҷои нави истора дар ёд гирен 10 қатор ина рақам занг зана бо пуратар метавонем суроғара наёфтен марамат инаи модела нишонтен инаи моделошам ҳастай ишаишта хушрӯ моделако ишаишта хушрӯ ё рости тамом шудан ин модел мабинен спортивни модел чур хушрӯ ин батала размери батала и чанд пулай ина 200 сомон и хушрӯа ина 200 сомон материалшам белмандои туркия мана марҳамат 200 сомон савзакша диден чӣ хел хушрӯа ина бо расветкошам нархшам беҳтаринай 200 сомон ҳамаи цветош мебиёяд размери 48 то размери 60 дорам куртои гуфтигапо чотки фасон куртои конкретни дар ҷои истора бо нархи дастрас размери калон майда ҳамаш ҳастанд ина ёрам 200 сомон иам 200 сомон хушрӯй ҳастанд ки борош духтаро биёен ҳам қабори нав бисёрай марамат ма рақамоша мемонам касе омада наметона бинависен доставкатон мекунам тамошо бино чӣ намуд шлёпкае ки дар кораитон аст истора ҳамаша арзон кардагия ина борои нав овардай 50 сомон аст истора чи шлёпка ки дар ҳамиҷа ҳасте ҳамаш ба размерош ҳастанд бори наван 50 сомон ай ҷани жилия ки ма задагим ҳамин қадар чизе ки мебинен ҳозирада ҳамашон по аксия аксиони нархи ина нигоҳ кунед борои туркиям дора борои гуанҷӯам дора хулос беҳад хушрӯай ино мада навистонам муроҷиат кунанд ман нархошуно гап мезанам дар борашон қати духтаро гап мезанам ҳозир дар вай имконият магазини нави истора бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 10 қатор ҳамаи чӣ ҳастай духтарако нами 10 қатор биёен нигоҳ кунед магазини калони хушрӯ ба дилтонай духтаро ба ҳазул мешинен интихоб мекунед харид мекунед баъд мерен боқӣ саломат бошен хайр ҳаматона интизорем